идомаи барнома бахшида ба рӯзи забони давлатӣ дар мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 8 оид ба акробатика мусобиқаи кушод миёни кӯдакону наврасон баргузор гардид. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. муассисаи давлатии мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 8 оид ба акробатика бо мақсади ҷалби ҳарчи бештари кӯдакону наврасон ба ин намуди зебои варзиш мусобиқаи кушодро миёни дастпарваронаш роҳандозӣ намуд. мусобиқа аз рӯи намудҳои батут ва акробатикаи варзишӣ сурат гирифта, дар он кӯдакону наврасони зиёд иштирок намуданд. дар маросими ифтитоҳи он роҳбарият ва мураббиёни муассисаи мазкур иштирок намуда баргузории чунин чорабиниҳоро дар оммавияти ин риштаи варзиши шомили бозиҳои олимпӣ ва дарёфти истеъдодҳои нав барои иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ маъни дод намуданд. дар маросими ифтитоҳи мусобиқа дастпарварони мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 1 оид ба гимнастикаи бадеӣ низ иштирок намуда ҳунари ҳолои худро намоиш доданд. ба гуфти Рустам Давлатов, роҳбари мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 8 оид ба акробатика, дар мусобиқа беш аз 100 нафар иштирок намуданд ки ин омили ҷалби ҳарчи бештари насли наврас ба батут ва акробатикаи варзишӣ маънӣ дод мешавад. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур ин ҷалби бештари кӯдакон наврасон ба ин нави варзиш мебошад. хеле ки шумо медонед ин намуди батут намуди олимпӣ мебошад ва имрӯз дар саросари дунё намудҳои олимпиро дастгирӣ карда истоданд ва мо бояд низ таваҷҷӯҳ ба ин намудҳои олимпӣ намоем. дар мусобиқа писарон ва духтарон дар намудҳои ҷуфтӣ, дусе ва аз он ҳам зиёд барномаҳои омоданамудаи хешро манзури аъзои ҳакамо карданд. мавриди зикр аст ки мусобиқаи мазкур бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе роҳандозӣ гардида, дар он дастпарварони муассисаи мазкур имкон пайдо намуданд ки ҳунари хешро намоиш диҳанд. аввалин боре ки ман ба ин ҷо омадам, ин машқҳо ба ман хеле душвор буд ва ҳоло бошад муаллимаамон Рахила Сагидовна мебошанд, ба мо бисёр чизҳоро омӯхтааст ва ҳоло бошад ҳеҷ чиз ба мо душворӣ намекашем. рақобатҳо дар намуди батут ва акробатикаи варзишӣ ҷолибу диданӣ сурат гирифт. баъд аз он ки тамоми иштирокчиён барномаи омоданамудаи хешро пешниҳод намуданд, аз рӯи натиҷаи имтиёзҳо ғолибон низ муайян карда шуданд ки дар вазъияти тантанавӣ ба иштирокчиёни муваффақ медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои таъсисдодаи мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 8 оид ба акробатика тақдим карда шуд.